салом алейкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо 6 намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед, то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Як мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6999, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш автомат дар ҳамҷо соҳиб мошин футаст, срочно дар ҳолати хуб қарор дорад, солаш 99 тозаи автоматаи автопилот, кондитсионер, печка 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 75000 сомонӣ, ба рублиҳо зира гардонем 512000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 79 01 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мо Plastra мебошад ки соли барори 6001, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллон нав, мотор инжектор, 4 фарсунка, кондитсионер, аккумулятор нав, задагӣ пусидагӣ умуман надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47500 сомонӣ, ба рублиҳо зира гардонем 325000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 22 22 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мо Pelvectra B мебошад ки соли барори 6997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, состояниш напанава, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. мошин беҳтарин мошина, яксола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, печка ҳардаш 100% кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар ноҳияи Фархор. нархи мошин 25000 сомонӣ бо арзон мешавад, ба рублиҳо зира гардонем 171000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 07 96 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо BMW C сериясе бошад ки соли барори 60002, объёми мотори 1.8, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат дар ин ҷо соҳиби мошин футаст. мошин 100% документ 4 моҳи дигар мондагиай, танировкашам 4 моҳи дигар. конкретни харидор бошӣ занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 47500 сомонӣ, ба рублиҳо зира гардонем 325000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 938 97 51 51. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯши мо ВАЗ 2110 мебошад ки соли барори 6003, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мошин документ надорад, техосмотр дорад, тамом. далшиша ба телефон мефаҳмонам. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 14500 сомонӣ, ба рублиҳо зира гардонем 99000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 90 25 72. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯши мо Plastra F бошад ки соли барори 6997, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика дар ҳамҷо соҳиби мошин футаст. мошин состояниш тоза, краска нав кардагӣ, аккумулятор нав, камбудиҳояш дар вақташ алиш кадагим. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ, ба рублиҳо зира гардонем 225000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 558 88 92 93. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.